салом ба кулли ҳаводорони футболи тоҷик. марҳилаи якашниҳои ҷоми Тоҷикистон оид ба футбол низ хотима ёфт ва инак хоҳед дид ки кадом дастаҳо ба марҳилаи якчорниҳоӣ рафтанд ва кадом дастаҳо роҳашон хотима ёфт. марҳилаи якашниҳои ҷоми Тоҷикистон хотима ёфт. мушоҳидаи ман дар мавриди лигаи футболи Тоҷикистон ин аст ки воқеан сатҳи дастаҳои лигаи олӣ нисбати лигаи якум бартария дорад. Регар Тадас беҳтарин дастаи лигаи якум аст ки ҳоли ҳозир бо 31 имтиёз ва 5 хол пеш аз дастаи дуюм дар садри ҷадвал қарор дорад ва дар 11 даври сипаришудаи бозиҳои лигаи якум ягон маротиба шикаст нахӯрдааст. ҳарифи якашниҳоии дастаи Регар ин хатлони бохтар буд ки дастаи мазкур дар ҷадвали лигаи олӣ бо 17 имтиёз дар мавқеи панҷум аст. дастаи панҷуми лигаи олӣ дастаи зуртарини лигаи якумро дар майдони худаш голборон кард. аслиддин ҳабибуллоев сармураббии дастаи бохтарӣ ҳарчанд 20 дақиқаи аввали бозиро дифоъкорона паси сар кард, аммо баъдан роҳи голзании бачаҳояш боз шуд ва яку якбора ба дарвозаи соҳибони майдон 6 гол заданд. регариҳо дар майдони худашон бо голзанӣ оҷиз монданд, ҳарчанд ба голҳои хатлон ҷавоб доданд, вале дар нисбати голҳои меҳмонон хеле кам буд. дастаҳои футболи Регар Тадази шаҳри Турсунзода ва Хатлони шаҳри Бохтар дар марҳилаи ҳаштягниҳои ҷоми Тоҷикистон рақиби ҳамдигар гаштанд. бояд гуфт ки дидори дастаҳои Регар Тадаз ва Хатлон аз зумраи серголтарин вохӯрии марҳилаи ҳаштягниҳои мусобиқаи мазкур дониста шуд. дар дақиқаи 17-уми рақобат аз ҳайати дастаи Хатлон Сунатулло Исмоилов ҳисоби дидорро боз намуд. Комронҷон Исмоилов бошад голи дуюми дастаи Хатлонро ба дарвозаи соҳибони майдон ворид намуд. дар дақиқаи 29-уми дидор Сунатулло Исмоилов дублро марбути номи худ кард. ин футболбози дастаи Хатлон дар дақиқаи 38-уми рақобат бошад голи сеюми худ ва чаҳоруми вохӯриро ба дарвозаи Регар Тадас заду ҳамин тавр хетрикро ба қайд гирифт. дар дақиқаҳои нахустини пайти дуюми вохӯрӣ Фирдавс Али Назаров бори панҷум дарвозабони Регар Тадасро маҷбур кард то тӯбро аз дохили тури дарвозааш берун орад. баъд аз 5 гол сар додан соҳибони майдон гӯё ба худ омаданду дар дақиқаи 66-ум бо талоши Акбар Бобомуродов як гол ба дарвозаи Хатлон заданд. аммо дери нагузашта легионери африқоии дастаи Хатлон Жан Гатен ҳисобро 6-1 ба суди меҳмонон гардонид. дар дақиқаи 83-уми вохӯрӣ аз ҳайати дастаи Регар Тадас Муҳаммад Буризод низ муаллифи гол шуд. қабл аз анҷоми вақти асосии рақобат соҳибони майдон ба задани боз як голи дигар даст ёфтанд. муаллифи зарбаи нишонрас ҷониби дарвозаи дастаи Хатлон бозам Акбар Бобомуродов гардиду ҳамин тавр ин футболбози дастаи шаҳри Турсунзода дублро ба қайд гирифт. будвар мешавем ки беҳтарин бозингари дидори дастаҳои Регар Тадас ва Хатлон муаллифи хетрик Сунатулло Исмоилов аз дастаи Хатлон муаррифӣ шуд. баъд аз ин ғалаба бо ҳисоби 6-0 дастаи Хатлон роҳи худро барои ба даст овардани ҷоми Тоҷикистон дар соли 2021 идома хоҳад дод. мо ба ин бозӣ бисёр ҷиддӣ омодагӣ будем. барои он ки чӣ хеле мухлисони футбол медонанд собиқадорон бозии байни дастаи Регар Тадас ва пештара Ваҳши Қурунтепа анъанаҳои худро доштанд ва аз рӯи нақша он омодагӣ ки мо дида будем мутаассифона то имрӯз 3-4 бозингари мо бемор шуданд. Узоқов Худоидод, Умарҷон Шариф, Баъди Бургаз, Равшан Азизов, Сафияло Назарзода мо бозингарони ҷавонро истифода бурдем ва он тавсияҳое ки мо нисбати дастаи ҳариф нисбати бозии имрӯза ба шогирдо додам фикр мекунам ки азодаён бисёр хуб баромаданд ва бояд якчо таъкид кард ки дар қисми дуюми бозӣ фикр мекунам мо ҳарчанд ба шогирдо гуфтам ки хунукназарӣ накунанд. маълум буд ки вақте ки ҳисоб калон буд 5-0 каме хунукназарӣ карданд ва дар натиҷа чӣ ки шоҳид будед дастаи Регар ба дарвозаи мо 3 гол баворид ба самар расон. хай ба ям нигоҳ нака фикр мекунам шогирдон даста бозии хуб нишон доданд. аз як тараф яке аз шогирдони мо Исмоилов Сунатулло чӣ ки қайд кардед 3 гол ба дастаи ба имрӯз ба самар расон яке аз бозингарои беҳтарин буд ва натиҷаи албат дилхоҳ аст ва ба ин новобаста ба ин ки Сунатулло бозии худ нишон дод фикр мекунам ки ғалабаи даставӣ аст. барои ҳамин ҳамаи онҳоро ва ситоди мураббиён роҳбарияти дастаро ба ғалаба табрик мекунам. якчанд бозиҳои марҳилаи якашниҳои ҷоми Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ сурат гирифт.
мақсад инҷо бояд як даста аз лигаи якум ва як дастаи дигар аз лигаи олӣ ба ҳам рақобат кунанд. бо сабаби оне ки дастаҳои лигаи олӣ нисбати дастаҳои лигаи якум дар ин мусобиқа зиёдтаранд, аз ин рӯ шароит фароҳам омад ки баъзе дастаҳои лигаи олӣ бо ҳам бархурд намоянд. масалан, яке аз чунин бозиҳо миёни дастаҳои Истиқлол ва Душанбе сурат гирифт. Истиқлол дар ин давр бо дастаи ба аутсайдерон наздики ҷадвали лигаи олӣ ба мушкилиҳо дучор гардид. ҳарчанд ду голи аввалро онҳо заданд, вале дақиқаҳои охири бозиро ҳарифонашон идора мекарданд. пуртаҷрибагӣ ва дар сатҳи олӣ қарор доштани Истиқлол нагузошт ки дастаи Душанбе ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёбад. бошгоҳи Истиқлоли шаҳри Душанбе ба марҳилаи чорякниҳои ҷоми Тоҷикистон 2021 роҳ ёфт. дар доираи рақобатҳои даври ҳаштагниҳои тими Истиқлол бо ҳисоби 2-1 дастаи Душанберо мағлуб кард. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ доир гардид. қисми аввали бозӣ бидуни гол пушти сар шуд. дар дақиқаи 61 қисми дуюми нерӯсанҷӣ бозингари Истиқлол Ваҳдат Ҳанонов бо як зарбаи қавии худ аз масофаи дур тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуд ва ҳисоб кушода шуд. бо гузораи 8 дақиқа шогирдони Виталий Левченко голи дуюми худро заданд. Зоир Ҷурабоев аз партофти сарвони даста Алишер Ҷалилов истифода намуда ҳисобро 2-0 намуд. дар дақиқаи 82 футболбозони Душанбе пас аз як аксулҳуҷум голи ягонаи худро заданд. муаллифи гол Фарҳод Қосимов гардид. бо ҳамин тартиб Истиқлол ба марҳилаи чорякниҳои ҷоми Тоҷикистон роҳ ёфт. тими Душанбе бошад аз идомаи рақобатҳо бенасиб шуд. хуҷанд дастаи пурқувваттарини лигаи олӣ аст. онҳо ҳоло бо 25 имтиёз дар садри ҷадвал қарор доранд ва ҳатто Истиқлоли Душанберо бо бартарияти 5 хол баъди худ гузоштаанд. майдони худашон ва рақобат бо як дастаи барои хати сустҳо дохилшудаи лигаи якум пахтакори Ҷаббор Расулов барояшон умуман мушкилӣ пеш наовард. бозиро пурра идора мекарданд ва ҳатто имкон пайдо карданд ки дар дақиқаи 4-уми бозӣ голзаниро шурӯъ намоянд. шӯхӣ карда гӯем қариб ҳама гол зад. Далер Ёдгоров дубл кард, Нозим Бобуҷонов, Артём Сердюк, Парвиз Боқиев ва Эҳсон Бобоев як голӣ заданд. бохӯрии дастаҳои хуҷанди шаҳри Хуҷанд ва пахтакори ноҳияи Ҷаббор Расулов дар даври 1/8 ҷоми Тоҷикистон дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд баргузор гардид. пеш аз оғози вохӯрӣ ба мураббии беҳтарини кишвар дар моҳи сипаришуда Рустам Хоҷаев ҷоизаи Федератсияи футболи Тоҷикистон тақдим карда шуд. дар дақиқаи 4-уми дидор бозингари рақами 44 дастаи Хуҷанд Парвиз Боқиев ҳисобро кушод. дар дақиқаи 35-уми вохӯрӣ ба бозингари рақами 12 дастаи Хуҷанд Эҳсон Бобоев задани тӯби дуюм ба дарвозаи пахтакор муяссар шуд. дар дақиқаи 53-уми дидор голи сеюмро ба дарвозаи меҳмонон бозингари рақами 7 дастаи Хуҷанд Артём Сердюк зад. дар дақиқаҳои 59 ва 62-уми вохӯрӣ бошад бозингари рақами 18 дастаи Хуҷанд Далер Ёдгоров ду тӯби дигар вориди дарвозаи пахтакор кард ва беҳтарин бозингари вохӯрӣ дониста шуд. бозингари рақами 11 дастаи Хуҷанд Ҷумабой Каримов дар дақиқаи 88-уми вохӯрӣ як ҳолати хуби голзаниро муҳайё кард ва бозингари рақами 88 Нозим Бобоҷонов партофти ӯро моҳирона истифода бурда тӯби шашуми дастаашро вориди дарвозаи дастаи пахтакор намуд. дар даври якчорниҳоии ҷоми Тоҷикистон тими Хуҷанд бо дастаи Хатлон вохӯрӣ доир менамояд. дар шимоли кишвар як бозии дигар ҳам баргузор шуд ки он ҷо дастаи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд дастаи охирин ноҳияи ҷануби кишвар саройкамари 5-ро қабул кард. ба фикри шумо яке аз дастаҳои зури лигаи олӣ бо як дастаи сусти лигаи якум бозӣ кунад чӣ хел мешавад? то ҳадди воҳимаҳоямон гол нашуд, вале саройкамар чун ҳамешагӣ аз дасташ чизе наёмад. дастаи хуҷандӣ дар қисми аввал аллакай ҳама чиро ба қавли ҳаллу фасл карда буд. дастаи саройкамар аз ҷиҳати техника ва бозигузорӣ то ҳадде аз Эсхата суст буд ки ҳанӯз дар дақиқаи дуюми бозӣ ба дарвозаи худашон гол заданд. қисми аввали бозӣ чӣ гунае гуфтем тақдири бозӣ ҳаллу фасл гардида буд. қисми дуюми бозӣ бошад ҳар ду даста бидуни гол ва бозии баробарро нишон доданд.
дар доираи бозиҳои якҳаштниҳои ҷоми Тоҷикистон тими эсхатаи шаҳри Хуҷанд дастаи Саройкамари ноҳияи 5-ро дар майдони худ қабул намуда бо ҳисоби 3-0 шикаст дод. дар дақиқаи сеюми вохӯрӣ бозингари рақами 9 дастаи эсхата Боҳирҷон Сангинбоев ҳисобро кушод. футболбози рақами 7 дастаи эсхата Акобир Тураев дар дақиқаи 8-уми вохӯрӣ туби дуюми дастаашро ба дарвозаи меҳмонон зад. дар қисми аввали вохӯрӣ футболбозони дастаи эсхата хеле маҳорати хуб нишон доданд ва дар дақиқаи 25-уми дидор ба онҳо задани боз як туби дигар муяссар шуд. туби сеюмро бозингари рақами 10 дастаи эсхата Амирҷон Раҳимов ба ҳадаф расонид. дар қисми дуюми бозӣ ба футболбозони ҳарду даста тағйир додани ҳисоб дигар муяссар нашуд ва вохӯрӣ бо пирӯзии футболбозони дастаи эсхатаи шаҳри Хуҷанд ба анҷом расиду онҳо ба даври якчорниҳоӣ роҳ ёфтанд. хотиррасон менамоем ки дар даври якҳаштниҳоии мусобиқаи мазкур дастаи Истаравшан низ тими Куктошро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод ва дар даври якчорниҳоӣ ин ду дастаи вилояти Суғд яъне Эсхатаю Истаравшан рӯи майдони сабқат меоянд. дерби ҷануби кишвар ҳулбуки воса яке аз дастаҳои беҳтарини лигаи якуми кишвар муқобили дастаи пуровозаи равшани Кӯлоб. дар ин бозӣ бемуҳобо равшани Кӯлоб бартар ба назар мерасид. қаноат Латифов сармураббии ҳулбук ҳарчанд бозии дифоъкоронаву истифода аз аксулҳамлаҳо мекард, вале равшани Кӯлоб ба қавле ҳадия нест. онҳо ҳам дар хатти дифоъ ва ҳам дар ҳамла дар ду қисми бозӣ фаъол буданд. қисми якумро бигӯем дастаҳо баробар анҷом доданд хато намекунем, аммо қисми дуюми бозӣ ки ҳалкунанда ба ҳисоб мерафт пурра дар ихтиёри равшани Кӯлоб буд. Фатҳ Кингсли Осей легионери дастаи Кӯлоб дар ин бозӣ як сару гардан аз дигар футболбозон болотар буд. ҳарчанд ҳулбук фурсатҳои зиёд дошт, вале равшан дар муқобили дастаи аз рӯи чемпионат сатҳи дуюм ба қавле медонад чӣ хел бозӣ кунад. дидори дастаҳои ҳулбук ва равшан дар минтақаи клуби вилояти хатлон новобаста аз он ки дастаҳо дар кадом мусобиқот майдондорӣ мекунанд ҳамеша тезутун ва ҷолибу диданӣ баргузор мешавад. ин навбат дастаи ҳулбуки ноҳияи восе бо дастаи равшани шаҳри Кӯлоб дар доираи баргузории даври якҳаштниҳоии ҷоми Тоҷикистон бо ҳам вохӯрданд. пеш аз оғози бозӣ аз ҷониби намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Лигаи футболи Тоҷикистон ба сармураббии дастаи ҳулбук Қаноат Латипов ҳамчун беҳтарин мураббии Лигаи якум дар моҳи июл сертификат ва маблағи пулӣ тақдим карда шуд. дар дидори имрӯза бошад дастаи соҳибони майдон аз дақиқаҳои аввали бозӣ бартариро ба даст гирифта чанд маротиба ба ҳуҷум гузаштанд, аммо дастаи равшан дар хатти ҳимоя хуб бозигузорӣ намуда имкон намедод ки ҳуҷумҳо ба гол анҷом ёбанд. ниҳоят дар дақиқаи 20-уми бозӣ нимҳимоягари нав ба даста даъватшудаи ҳулбук Зиёуддин Фузайлов тавонист ки аз масофаи дур бо як зарбаи ҳадафрас ҳисоби бозиро кушода дастаи худро ба пеш барорад. зимнан баъди ин гол дастаи равшан бештар дар хатти ҳуҷум қарор гирифт ва имкони чанд маротиба рахна кардани дарвозаи рақибро созмон дод. ниҳоят дар дақиқаи 37-уми бозӣ баъди партофти сарбони дастаи равшан Ҳасан Рустамов аз тарафи рости майдон ҳамлавари дастаи равшан Муҳаммадшарифи Саидхоҷа ки ба тозагӣ ба дастаи равшан пайваст шудааст голи нахустини худро дар ҳайати нави дастаи худ анҷом дод. қисмати дуюми бозӣ бошад пурра бо бартарии дастаи равшан идома меёфт ва ниҳоят дар дақиқаи 67-уми бозӣ баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ сарбони дастаи равшан Ҳасан Рустамов голи дуюми дастаашро дар ин бозӣ ба самар расонида бо ҳисоби 2-1 дастаи равшан ба пеш баромад. ҳамагӣ баъди як дақиқа ҳамлавари африкотабори дастаи равшан Кингсли Осей аксулҳуҷуми дастаи равшанро ба суди дастаи худ истифода карда аз масофаи дур бо як зарбаи ҳадафрас голи сеюми равшанро дар ин бозӣ ба нишон расонид. ҳамин тариқ бозии мазкур бо ҳисоби 3-1 ба анҷом расида чун анъана дар охири бозӣ беҳтарин бозигари даста аз ҷониби масъулин муайян карда шуд. дар бозии имрӯза бошад ҳимоятгар ва ҳамзамон сарбони дастаи равшан Ҳасан Рустамов беҳтарин бозигар дониста шуда бо ҷоизаи махсус сарфароз гардонида шуд. имрӯз хеле бозӣ хуб гузашт. баъди як моҳе ки танаффус будем мо ба тайёрӣ дидем бо ҳамин ҳулбуки восе бозии кубока мо хеле тайёрӣ хуб дидем, хеле бозии хуб нишон додем ки мо ғалаба амоқа интизор дорем. мо якум бозӣ мо баъди ҳамои истироҳат амоқа чӣ доштем ки мо бояд ғолибият бирем ба орзумо расидем. ин бозӣ барои мо як санҷиши хуб мешавад дар оянда, чунки бисёр бозингарони аз 90 зиёдтар фисад бозингарони мо ки бозингарони маҳаллӣ аз ноҳияи восе мебошанд, барои онҳо як ҳам таҷрибаи хуб ҳам маҳорат мегиранд, малакаи худро хубтар мекунанд ва ман
боварӣ доранд ки бозие ки мо имрӯз нишон додем бениҳоят бозии хуб буд ва аз худи бозӣ ман розиам, гарчанде ки бозӣ мағлуб шуда бошам. бархурди ду дастаи лигаи олӣ дар марҳилаи якашниҳои ҷоми Тоҷикистон саҳлу сода паси сар нашуд. Истаравшан ба қасди шикасти Кӯктош ба ноҳияи Рӯдакӣ омад, вале ба қавли кирои омадан аз шимоли кишвар буд. ҳарчанд дастаҳо бозии ба истилоҳ прагматикӣ ва баробарро нишон доданд, вале баъди як гол ба дифоъ нишастани дастаи Истаравшан аз як ҷиҳат барояшон кор дод, аз ҷиҳати дигар кӯшишу созмон додани фурсатҳои зиёди хатарзо аз ҷониби дастаи Кӯктош ба бозӣ ҷаззобияти дигар бахшид. ниҳояти кор кадом даста ғолиб омад, дар суҷаи омодакардаи ҳамкоронамон мебинем. дар доираи рақобатҳои марҳилаи ҳаштагниҳоии ҷоми Тоҷикистон дар варзишгоҳи нефтияники ноҳияи Рӯдакӣ рақобати дастаҳои футболи Кӯктош ва Истаравшан сурат гирифт. дар ин вохӯрӣ мухлисон шоҳиди задани як гол шуданд ки он ҳам аз ҷониби меҳмонон ба самар расонида шуд. дар дақиқаи 25-уми рақобат футболбози дастаи Истаравшан Саид Мухтор Азимов аз вазъияти мусоиди гулзанӣ истифода карда тӯбро ба дарвозаи Кӯктош ворид намуд ва ин зарбаи ҳадафрас ғалабаи Истаравшаниҳоро дар муқобили соҳибони майдон таъмин кард. ҳаминак дастаи Истаравшан баъд аз ғалаба бар тими футболи Кӯктош ба марҳилаи навбатии ҷоми Тоҷикистон баромад. бозиҳои дигари даври якашниҳоии ҷоми Тоҷикистон ба таври зайл баргузор шуданд. Кемева дар сафар бо дастаи панҷшари Ҷалолиддини Балхӣ бархурд кард ки имкони 5 голи якҷавоба заданро пайдо кард ва моҳир бошад дар ин мусобиқа низ силсилаи бохтҳои худро идома дод ки ин навбат дар ин марҳила аз дастаи Файзкан бо ҳисоби 1-0 шикаст хӯрд. ҳамин тавр сарои камар, Регар, Тадаст, Панчер, Ҳулбук, Пахтакор, Кӯктош, Моҳир ва Душанбе аз идомаи рақобат дар мусобиқаи футболии ҷоми Тоҷикистон маҳрум гардиданд. далели дигар ин ки аз дастаҳои лигаи якум барои марҳилаи баъдӣ ҳеҷ кадомашон боқӣ намонд. марҳилаи баъдии мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон ба таври зайл баргузор мешавад. Истиқлол бо Файзкан, Истаравшан бо Исхата, Хуҷанд бо Хатлон ва Кемева бо Равшани Кӯлоб рақобат мекунанд. дар шумораи баъдӣ дар ин маврид хоҳем гуфт. саломату сарбаланд бошед. хайр.